алло, лабай модар, коратро бигӯ. Ҳозир не, хуб ба Муҳаммад бигӯ. Майлаш хоб, худоҳафиз. модарат ба ту занг зад. медонӣ ки модарат ба ту занг зад яъне чӣ? орзу дорам чанд сония модарамро бубинам. агар боз мешуд садояшро мешунидам. ба худо агар садояшро мешунидам, шояд телефонро қат намекардам. мегузоштам соатҳо бо ман гап занад. ту шояд ҳозир эҳсоси манро надошта бошӣ, чунки модарам нест, рафт. медонӣ модарамро чӣ мегуфтам? гавҳари ноёб, ман танҳо ба ту як чиз мегӯям. ман як фариштае доштам ки ӯро аз даст додам. ҳоло он ки модарат зинда аст, қадрашро бидон.